Афзалшо Шодиев, сарояндаи маъруфи тоҷик ва раҳбари филармонияи давлатӣ дар як таронаи тозаи эҷодаш мунтақидони дар хориҷ будаи ҳукумати Тоҷикистонро хоин ва аҳриманд хонд. Суруди нав «Нанги ватан» ном дорад. Иновозхон имрӯз дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, танқиди Тоҷикистон аз тарафи як гурӯҳ тоҷиконе ки дар хориҷи кишвар қарор доранд одат шудааст. Анҳо мехоҳанд ки анҳо дур аз ватани гар ба ӯ санг мезанем ки Тоҷикистони я Тоҷикистон монда рафти чиба дамо санг мезанем охи ватан ба хизмат кардан ино ҳамин тоҷикои ки тоҷик герну барои ватан дилошон намесӯзад. Ҳамаи Тоҷикистона бачаашон бад мебинанд оҳо. Тоҷикистон имрӯз обод шуда истодад, пеш рафта истодад, туннелҳо шуданд, гейсҳо шуда истоданд, роҳҳо шуданд, президенти худаш хизмат карда истодад барои мардуми Тоҷикистон. ҳамина намебинанд, фақат бадӣ мехоҳанд, ганда мезананд, бадӣ мекунанд, бадӣ мекунанд, бадӣ мехоҳанд. Чӣ дар кор дар оно бадӣ хостанд? биёнавар инҷа хизмат кунанд, инҷа обод шунад қатори дигарҳо. Чӣ дар кор ҳархела мезананд дар бораи Тоҷикистон? дар ҳамин ҳол бархе аз мунтақидони тоҷики муқими Аврупо дар вокуниш ба таронаи нави Афзалшо Шодиев гуфтанд, танқиди онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миллат ва давлати Тоҷикистон дахл надорад, балки онҳо бештар аз камбудиҳо ва вуҷуди коррупсия дар ҳукумати кишвар мегӯянд.